Девочки, всем ассалам алейкум. Рӯзи ҳаматон ба шодию хурсандӣ бошад, дӯстони азиз. Мо боз ҳар вақта торговый центри Золотой Вавилон омадем, чунки инҷа мо ва наздиктар, ҳам калон, ҳама магазинҳо ҳаст, бисёри магазинҳо. Мо зе омадем, ки Абдураҳмон ба самокат гирем гуфта. Самокати Абдураҳмон недавно вайрон шуд. Озикун Абубакр анда ҳай, Абдураҳмон анда нест, фақат берим ба броим, агар неудобно, якташ ҳардуш набат када баъзе вақт ҳай мекунад. Ҳозир имрӯз вақт ёфтам, буро бачаҳоя заодно чағ мезанонам. Ҳозир омадем инҷанда чи Спортмастер, М-Видео, Детский мир, ахе магазинҳо бисёр аст. Буро ҳама ҷоша даромада мебинем, кадом магазинанда скидка бошад, арзонтар бошад, агар аз ҳамон ҷо мегирем. Дӯстони азиз, бо мо бошед, видеои то охирша тамошо кунед. Кстати, духтаро Абдурахмон Усмона боша худам имрӯз гирифтам, пас кардам. Так что, девочки, оставайтесь с нами. Ана аз инҷа даромадем, ки самокатҳоя бинам гуфта, магазини полный самхаи самокату великоб аст. Нархаш осмонанда. Якта самокат 11-12 ҳазор мистад, бовар кунед. Ба фикрам, Спортмастер ёки Детский мир арзонтар. Ҳозир мерим, баъд унҷоям як бор мебинем. Бо ишо плюс бонусный карта ҳаст монда. Ҳам списать мекунем, ҳам бо копить мекунем. Лучше дигар магазин мехарем. Бачаҳо грустно мондан. Ҳозир тарафи фудкорташ бовардам, ки аввал сер кунам гуфта, баъд сони ба ҳузур чағ занам гуфта. Ҳама ҷоя маҳкам кардаги, иқболи бачаҳо паст. Фудкорташ вообще кор кардоста гаштнем. Хе доставка, самовывоз кор мекунад. Хе так что ҷои шита хӯрдана ҳама ҷоша закрыто кардаги. Ҳозир самокатҳоя харида шудем, духтаро. Инҷанда буромада трамвай бишиштем. Ҳаме хе борони сахт бурда истодааст, ки борон сел. Аз остановки худомон нафаромадем, то конечный ша омадем, ки Глобус ба даромада бачаҳоя анҷа дилаша сер кунам, чунки ман инҳоя имрӯз пеш аз буроварданам ваъда дода будам, ки ягон чиз гиром метиҳам. Серано бача бо кӯча буродагар хӯроки кӯчаи хӯрдана нағз мебинад. Барои ҳамин борон ба нигоҳ накарда ҳозирроз то мин магазини Глобуса омадем. Камтар эстаранда раҳ гашта намешад, аз ҳисоби ки борон хеле сахт омада истодааст. Ҳозир ки борон монад, баъд мерем. Уже пойда истодем, ҳозир борон мемонад. Что? Ну давай все равно пройдем. У тебя это мне приятно. Да? Да. Иди? Смотри, Усмона мыша гирифтам. Усмона мыша худам пас кардам мондам, а, Усмон? Посмотри на меня. Да. Абдурахмон, иди сюда. Да. Что омадим ужин ба? Тебе помочь, Абдурахман? Да. Как, Абдурахман? О, слушай. Понравится? Как? Вкусно? Я думаю, что не понравится. Ну давай, нам приятного аппетита. Усмон пока играет там. Потом покушай, да? Ҳаминҷоам детский площадкаша рус кадаги мумкин не, неги Усмони мо гапа гӯш накарда бо даромад, дарунашанда бозӣ карда шидааст. Ҳамихе борони сахт омадааст, ки ози дадош телефон кардим, омада гиром мерам бояд. Мошин кати. Как вам? Нормальный большой самокат? Пока что трудно делать повороты. Но здесь мало места, поэтому... Ассалому алейкум, дӯстони азиз. Чӣ хел ҳаститон? Умедворастам, ки хуб ҳастед, саломатитон хуб аст. Дӯстони азиз, короче, дина якта случай шуд. Боз ман имрӯз Золотой Вавилон омадам, камтар бебача омадам, боз камтар чарх задосиям, хостам барои шумоям камтар снимать кунам. Дина, короче, мо вай кардем, самоката харадим, рафтем. Шаб, короче, хона баъд истори карта мебинам. Короче, якта самокат ба оплатить кардагӣ, якташба не. Короче, ваҳо касанда дуюмаша назадагӣ. Барои ҳамин боз сози Золотой Вавилон омадам. Чӣ кунам гуфта, дуюм пули самоката спорам гуфта, просто виҷдонам тоқат накард. Омадам, ҳозир чӣ мекунам, даромада месупорам. Камтар магазин ба даромада, ҳозир женский вещи худам ба бор гирифтам, ки ҳозир мерид мекунам, маъқул бошад агар мегирам. Дӯстони азиз, расто сумкаҳо чегам скидка от 399 рубл сар мешавад. Разноцветный. Чӣ мекунам, гонта либосом кати паркада гирам гуфтам, чӣ хел? Хаёлам кати хе длинный ваяш бутун хе сеп бошад. Ана ҳамин наспас. Ҳозир мебинем. Дальше дигароша боз манҷанда чёрный. Монада чи чёрный сумкам нест, маленький. Боз камтар чарх мезанем, баъд чӣ мекунам, бо чӣ мегирам. Хеле ситуация шуд, духтаро. Ман ҳайрон шудам, ки ягон бор ман бихе случай шудагӣ набуд, ки чизе чизи калон хеле пропускать мекунад. Нафаҳмидам, барои ҳамин чӣ кардам, омадам, баъзе медаром, баъд месупорам. Что раз ман ремень даркор буд. А интернет дидам, расо ба платики кунедагар хушрӯ. Шо мебини. 599 рубл 60 сомас. Ман дидига более-менее мехе кармашкаш калонтар буд. Так, ой, ҳеҷанда разный цвет, жёлтый. Анҷа летний кавшо начинается от 199 рублей. Девочки, я уже дома. Купила себе такие юбки. Очень классно. Ина магазини Сенсей гирифтам 999 рубль ба. Рубль кам 1000 рублей. Очень классные. Такие гармошка. Вот так. Вот так еще орлай джинс. Мне чи гирифтам брюк. Так, инаша 800 чанд ба гирифтам? 899 рубл ба да акциянда. Так что 1499 рубл, акциянда 899 рубл. Так что намин брюка гирифтам. И хевасе как юбка боин мистад. Надеюсь, ки пули самоката супоридам. Детский мирба. Худошонам ҳайрон шуд, ки чи хе якбора чизи калона дуташа пропускать мекунем гуфта.